Салом алейкум апа хоҳаро. Нигоҳ кунед имрӯза навори мо сар мешавад. Немхали паплинакҳои, немхали гилчадурак. Ино чанд расветка омадагиям. Марҳамат кунед, размерашон меравад ай 42 то 60. Марҳамат неми цветакоша нигоҳ кунед. Чӣ қадар паплини кишоди хушру духтагиям фасонак. Баъд нигоҳ кунед. Ина коричневиш нигоҳ кунед. Ино мераванд ай 42 то 58-60, нархш бошад 2800 рубл. Ина нигоҳ кунед. Хали ҳамааш ранги попурча задаги гилча-гилчаҳои хушру дора. Ина марҳамат хушруги фасониша бинед. Ина нигоҳ кунед. Ина нигоҳ кунед. Як модели новинкаи дигар хушруги фасониша. И Тоус Шанела. И мераванд ай 48 то 58 60. нархиш бошад 3200 рубл. Ина бо як модели дигарш нигоҳ кунед. Поёнша нишонте. Ҳама ино моли Турсия нафар хоҳарако. Баъд дили пур марҳамат карда нигоҳ кунед. Ина остинакоша нигоҳ биёр пеш нишонте. Ина остинакош на пешакош чӣ қадар хушрӯя фасонак. Ино ҳамаш бошад. Инош 3200 рубл. Ино бо ҳамроҳишон яктаги румолча падарка доранд. Имина анами се модел. Анами се модел бо ҳамроҳишон яктаги сатракҳои ана ҳамихали падарка доранд. Ина би айҷа нишонташуна. Апа хоҳарҷоно, касоне ки айё бисёр харидорӣ мехоҳанд кардан, нархҳои иё боша 600 рублям. Инам хали фасона хушроак бо ай моделиш ҳастад. Ина хали гла иёш боша 800 рублям. Ина нигоҳ кунед. Хушруги фасониша ина ҳама расветкаакош ҳастад. Ина киртая бинед. Иё велюри тозаям. Бархатни велюри тоза турецкиян. Ҳамаакошон турецкиян. Ина нигоҳ кунед. Номеромон дар болои экран ҳастай. Занг занед, сохранит кунед, занг занед. Чӣ модели шумо да маҳқула? Почта ба Тоҷикистон, ба тамоми город отправка дорем. Баъд ана хали абайни стил ҳастай халатакои фасон. Ино мераванд ай размери 42 то 58 размерашона. Нархи иё бошанд 3300 рубл. Ина нигоҳ кунед. Чӣ қадар моли нав хушру фасон. Баъд ина хали абая ҳастад. И абая бошад 2800 рубл. Ин модель фасонак ҳиҷобо ҳастанд. Ай размери 44 то 60 мераванд. Нархш бошад 2500 рубл. Тоҷикистон як рӯзда иншоаллоҳ получат мекунед бортона. Ба тамоми город отправка почта с деқати роӣ мекунед. Баъд ина румолчаҳо ҳастанд. Румолчаҳои турецки пахтаги. Ина нигоҳ кунед. Фасонишона хушроак. Ина хали бо поёнакош нехали муҳрадорак. Ҳама ина цветакош ҳастанд. Нархи як румолако боша 600 рубл. Ина апа хоҳарҷоно номерои мо дар болои экран ҳастай. Сохранит кунед. Чӣ модели ки шумо да маҳқула заказ кунед. Иншоаллоҳ ки отправка ба тамоми город дорем. Тоҷикистон иншоаллоҳ як рӯзда получат мекунед. Силкамон дар таги ҳамин видео ҳастай. Дуроен сохранит карда моя дигар видеомона метавонед тамошо карда.